ассалому алайкум тамошобинони канали тоҷдор.com. имрӯз рӯзи қурбон, рӯзи 10 июл тасмим гирифтем ки кати бачаҳо биёем ягон ҷода бишинем, ягон чиз бихӯрем ва камтар рости гап хеле муддати дарозе ки каналда ягон видео напартофта будем. Гуфтем ягон чизи майдаак партоем кати подписчикҳо чақчақ кунем. омадем дар байнмон студентҳо ҳам ҳастанд ки мехонанд дар иҷа, ҳастанд бачаҳое ки кор мекунанд. ина Саидмурод Давлатбеков, ина ин коври мо, ина ин алқот, ябор кушо соби рафқота, як намуди алқот, гӯшти гӯспанд, ин дуюм намуди алқот. اینم یک منظره شروع آمدیم که شینیم و ایده جشن گیریم. همه بزمانی وطن، همه بزمانی اهلی اویله. خب دیگه پناهتان به خدا. خیر برادرها، با انشالله یگان ویدیو شید با میکنیم. خداوند نگهداری همتون.